ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ҳоло шумо барномаи ахборро аз ютуб канали Рӯзномаи Ҷумҳурият тамошо доред. Дар барнома тозатарин хабарҳоро, ки дар шумораҳои нави рӯзнома чоп шудаанд, гузориш медиҳем. Бо мо бошед. намояндаи доимии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид Ҷонибек Ҳикмат, раиси иҷлосияи 60-уми комиссияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба аҳолӣ ва рушд интихоб шуд. интихоботи мазкур эътимоди ҷомеаи ҷаҳониро ба талошҳои Тоҷикистон ва ӯҳдадории он барои пешбурди авлавияти аҳолӣ ва рушд, аз ҷумла тандурустӣ, маориф, баробарии гендерӣ, ҳуқуқ ва никоҳаволии занон, кӯдакон ва ҷавонон нишон медиҳад. вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода бо сафири Ҷумҳурии Мисри Араб дар Тоҷикистон Тамер Фатҳӣ Абдусалом Ҳамад вохӯрд. ҷонибҳо масъалаи тақвият бахшидани ҳамкориҳои мақомоти корҳои дохилии ду кишварро дар самти мубориза бар зидди терроризм, экстремизм ва хатару таҳдидҳои замони муосир баррасӣ карданд. ҳамчунин оид ба дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули афкор намуда, омодагии худро ҷиҳати боз ҳам рушду густариш додани ҳамкориҳо изҳор доштанд. 17-19 апрел муовини вазири корҳои хориҷӣ Фарух Шарифзода дар форуми дипломатии Анталия, ки ҳамасола дар кишвари Туркия баргузор мегардад, иштирок намуд. ба иттилои Вазорати корҳои хориҷӣ, форум яке аз майдонҳои муҳими байналмилалӣ барои баррасии масъалаҳои мубрами сиёсати ҷаҳонӣ, амният ва ҳамкории минтақавию байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. дар доираи чорабинӣ якчанд мулоқоти дуҷониба бо намояндагони давлатҳо ва созмонҳои байналмилалӣ баргузор гардид. 18-20 апрел дар шаҳри Душанбе вобаста ба баррасии раванди татбиқи лоиҳаи минтақавии интиқоли нерӯи барқи Каса-1000 ҷаласаи корӣ баргузор шуд. таъкид гардид, ки татбиқи лоиҳа барои таҳкими ҳамкориҳои минтақавӣ, баланд бардоштани эътимод миёни кишварҳои аъзо ва таъмини содироти нерӯи барқи аз ҷиҳати экологии тоза аҳамияти стратегӣ дорад. айни замон аз 4 давлати аъзои лоиҳа дар сетои он Қирғизистон, Тоҷикистон ва Покистон сохтумон ба анҷом расида, корҳо дар ҳудуди Афғонистон идома дорад. намояндагони ширкати КЕС иброз доштанд, ки корҳои боқимонда дар ҳудуди Афғонистон тибқи нақшаи таҷдидшуда баҳори соли 2027 ба анҷом мерасанд. озмуни ТОП-35 шарики боэътимоди сол доир мегардад. озмун ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ баргузор шуда, дар он соҳибкорон, ширкату корхонаҳои истеҳсолӣ, бонкҳо, ташкилоти қарзӣ, суғуртавӣ ва дигар ташкилоти хизматрасон метавонанд иштирок намоянд. мақсад муайян намудани ширкату корхонаҳои боэътимоди ватанӣ, мусоидат намудан ба рушди бахши хусусӣ, тақвият бахшидани муносибатҳои тиҷоратӣ ва шарикии соҳибкорони ватанӣ мебошад. бинандагони гиромӣ, ин буд чанд хабаре аз рӯйдодҳои муҳими рӯз. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.